Раҳматилло Зоиров раҳбари ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистон аз раиси ҳизб канор рафтааст. худи Зоиров ин хабарро ба радиозуди тасдиқ намуда афзуд, сабаби асосии канор рафтан вазъи саломатиаш мебошад. Ба қавли Зоиров, ба ҷои ӯ Қиёмиддин Азизов, яке аз муовинони раиси ҳизб, ба ин мақом омад. Раҳматилло Зоиров ҳуқуқдони 64 сола ва мушовири пешини президент, ки аз замони таъсиси ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистон камаш 20 соли охир раёсати ин ҳизби мухолифро бар уҳда дошт, сабабҳои дигари аз вазифа рафтанашро чунин шаҳр дод. мо хулоса кардем, ин чиза бисёр муҳокима кардем шӯрои сиёсиям ва муҳокима кардем ки дар ҳақиқат раис бисёр фаъол буданаш дар кор. Лекин вақте ки одаме ки фаъолияти илмӣ, фаъолияти мисол сиёсӣ ё ки дигар чиз аст, лекин фаъолияти одаме ки вай бевосита ҳаракат мекунад ё ки ҳаракат намекунад, ин дигар чиз аст. вақте ки ба хулоса мебиёӣ ки одам мевосита худаш ба мақомоти як давлатӣ, ба вазорати адлия, бар суди олӣ, ба дигар ҷоҳо худаш рафта наметавонад ва амал карда наметавонад, ин албатта маҳдудиятҳоро пайдо мекунад. Барои ҳамин ман дар шӯрои сиёсӣ ариза гузоштам ки азбаски муҳлаташ тамом шуд интихоби ман. дуюмаш он ки ман дар ҳақиқат дуру дароз раис будам, инашам ба ҳисоб гирифтан дар кор. ин акун дар ҳизби сиёсӣ як симои нав пайдо шуданаш дар кор ва сабабҳои гуногун бо инҷа 10-15 мисол ҳар гуна асосашо овардан мумкин, асосои ҳамаша дар бар гирифта хулоса кардан дар кор ки раисгарӣ рафтан дар кор. лекин ин мазмуни онро надорад ки ман раиси навба як мисол маслиҳат ё ки дигар чиз ё ки кор роҳ нишон додану бас мекунам. Ман албатта ин корҳоя мекунам то имконияте ки дорам роҳ нишон дода метавонам. аммо баъзе аз ҳампаймонони Зоиров гуфтанд ки бо тасмими охири ӯ розӣ нестанд. Ба қавли Шокирҷон Ҳакимов, муовини аввали раиси ҳизб, бар асоси оинома дар сурати бемории раис масъулият бар зиммаи муовини аввал мегузарад, на каси дигар. вақте ки безафтист раис мурад, касари фалат шавад, ягон сафари хориҷ роду бозгашташ маълум нашавад ё дигар ҳолатҳо бошад ё истеъфо кард, иҷрои вазифаи раиси ҳизб ба зиммаи муовини аввали раиси ҳизб вогузошта мешавад. ин меъёри оиннома ва шӯрои сиёсии муовини раиси ҳизб даъват мекунад ва аъзоён ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистонро ягона ташаккули сиёсии мухолиф дар Тоҷикистон медонанд, ки дар қиболи баъзе аз тасмимҳои ҳукумат изҳоротҳои тунд медиҳад. аз ҷумла тағйири санаи интихоботи президентии соли гузаштаро аз 6 ноябр ба 11 октябр ғайриқонунӣ номида онро таҳрим карда буд. ҳизби мазкур дар чанд интихоботи парлумонӣ бо номзадҳояш иштирок карда ба иттилои расмӣ ҳеҷ вақт роҳи заруриро нагирифтааст. раҳбарони ҳизб пайваста мегӯянд, ки овозҳои ҷонибдорони онҳо дуздида шудааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи